ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо дар канали роҳнамо ҳастед. Бо шумо ҳастам ман Мубориз Аҳадов. Чӣ хеле ба шумо маълум аст, мо ҳамеша дар бораи прослушкаю, технологияю, скритая камераро ҳам хело видео мекунем, ки зиёдтар просмотр мегирад видеои прослушка, скритая камера ба ҳамин монанд мавзӯъҳо. Чунки 24 соат мо дар дохили телефон ҳастем ва ҳамеша телефонро истифода мекунем. Албатта ки ҳеҷ як каси мо намехоҳем ки баъзе сирҳои ниҳонӣ ё ин ки маълумотҳои шахсии мо фош гардад. Бо вуҷуди тараққиёти технология рӯз ба рӯз ин чиз хатарнок ҳам мешавад, чунки вирусҳои нав мебарояд, барномаҳои шпионскӣ мебарояд, ба ҳамин монанд. Вале ҳар яке мо мехоҳем ки аз чунин хатарҳо эмин бошем. Инчунин бисёр бачаҳо дар бораи савол медоҳанд, чӣ хел тариқи номери телефон одамро пайдо кунем. Мо дар бораи як видео доштем, хай боз такрор шавад ҳам. Дар ин видео дар борааш каме маълумот дода мегузарам. дӯстони азиз, мехоҳед ки аз ҳамаи ин гуна хатарҳо эмин бошед. Пас моро то охир ҳамроҳӣ кунед. Мисли ҳамеша пас аз як тавсеи кӯтоҳ ҳамаашро ба шумо мефаҳмонам. дӯстони азиз, имрӯз барои шумо як хушхабаре дорам. дар ширкати Алабум як проекти навро оғоз кардем, ки ин ҳам мушкили муҳоҷиронро бартараф мекунад. Бисёр муҳоҷирон мушкилӣ доштанд, ки мехостанд ки инструментҳоро харидорӣ кунанд ва намедонистанд ки чӣ гуна ба Тоҷикистон рон кунанд. Мо бошем ин мушкилиро ҳал кардем. аз ҳамин рӯ сар карда касоне ки мехоҳанд ки инструментҳо заказ кунанд, метавонед ба сомонаи мо дароед, инструментро заказ кунед, пулашро бошад аз Русия диҳед, мо бошад то Тоҷикистон бурда дастрас мекунем. Масалан дар сомонаи Алабум мо пешкаш мекунем ба шумо чунин инструментҳоро: перфоратор, сварочный аппарат, болгарка, дрел, генератор. дар инҷо боз якчанд чизҳои дигар, фрезёру ва якчанд резҳои дигар. Хулоса ҳам барои плотнико, ҳам барои сантехнико, ҳам барои слесаро, барои электрико, барои ҳамаи устоҳо ҳаст. касоне ки фармоиш додинанд, марҳамат ба сайти alabum.com дароед, расмияшро тамошо кунед, дар борааш маълумот гиред. агар ягон саволҳо бошанд, ба ин рақамҳо муроҷиат кунед. инчунин касоне ки бори аввал ба видеои мо дохил шуданд ва намедонанд ки ширкати Алабум чӣ гуна ширкат аст, ба шумо мегӯям ки мо қариб тариқи 2 сол аст ки ба фурӯши телефонҳо машғулем. дастсафкаи мо ба тамоми федератсияи Россия ҳаст. инчунин ба Тоҷикистон низ дастсафка мекунем. муҳоҷирон аз ин ҷо пулро медиҳанд, мо бошем ба шаҳрҳои Панҷакент, Душанбе, Хуҷанд, Кӯлоб бепул телефонҳоро бурда дастрас мекунем. касоне ки телефон хариданду мехоҳанд ки ба хонаҳои худ равон кунанд, ба ин рақамҳо муроҷиат кунед. инчунин дар Русия низ агар заказ карданӣ бошанд, марҳамат занг занед. ширкати Алабум ҳамеша барои хизмати муҳоҷирон тайёр аст. оё шахсияти одамро аз рӯи номери телефонаш муайян кардан мумкин аст? албатта мумкин аст. ҳамаи шумо огаҳ ҳастед ки дар сайтҳои муоширатӣ номери телефонро пайваст карда регистратсия мекунем. ҳамон рақам агар дар телефони шумо бошад, шахсияти он одамро муайян кардан ягон мушкилӣ надорад. оё медонед, дар ВКонтакте, Фейсбук, Одноклассники, Инстаграм ва ғайраҳо контактҳои телефони мо сахраин мешавад дар сурати синхронизатсия фаъол будан. саволе ба миён меояд, чӣ хел мо инҳоро пайдо кунем? аввал рақами шахсро дар контакти телефонамон сахраин карда, масалан ВКонтакте медароем, мегузарем друзья. инҷо рӯйхати дӯстон мебарояд. дар боло ин нишона, яъне плюсро пахш намудан лозим меояд. импорт друзей, контакти, да. каме интизор мешавем ки контактҳо синхронизатсия мешаванд. инҷо рӯйхати он шахсоне ки рақамашон дар телефони мо ҳаст, яъне онҳое ки бо ин номер дар ВКонтакте регистратсия ҳастанд, мебарояд. дар Фейсбук бошад ин кор боз ҳам осонтар. ба худи сайт даромада, дар поиск номерро нависед. инҷо саҳифааш мебарояд, ба шарте ки ин шахс дар Фейсбук саҳифае дошта бошад. акнун мегузарем ба Инстаграм. дар саҳифаи асосӣ медароем, дар боло инро пахш карда интересные люди. инҷо подключени список контактов. тамом. пайдо мешаванд одамоне ки дар Инстаграм регистратсия ҳастанд ва номери онҳо дар телефони шумо сабт шудааст. намехоҳед шуморо ҳамин тавр аз рӯи номератон пайдо кунанд. пас аз настройки ин барномаҳо
дар омада ин функсияро хомӯш карда монед. Эдвард Сноуден, собиқ коргари таъиноти махсуси Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, соли 2013 ба мардуми ҷаҳон исбот кард ва фаҳмонид, ки ҳамаи телефонҳо ва компютерҳое ки ба сети интернет, яъне ба шабакаҳои интернет пайвастанд, метавонад ки гӯш кунад ё ин ки дар таҳти назорат гирад. Аз ин фаҳмида мешавад, ки яъне махсус программое ҳастанд, ки ба телефони бе иҷозати соҳиби телефон ба телефони дохил шуда метавонанд ки ҳам галасавой, ҳам тариқи видеоӣ, ҳам перепискаи тариқи шабакаҳои интернетӣ мекунад, ҳамаи инро таҳти назорат гиранд ва ба базаи махсуси худ равон кунанд. ин барномаҳо мешаванд давлатӣ ва аз тарафи шпионҳо. дар бораи барномаи давлатӣ кӯтоҳ карда мегӯям, ки барои бехатари давлат, ҷомеа, яъне тариқи ҳамун ширкатҳои мобилӣ якҷоя кор мекунанд барои пешгирӣ аз баъзе ҳодисаҳои нохуш. махсус нафарҳое ки подозрительне ҳастанд ва хатарнок метобанд, ҳамонҳоро таҳти назорат мегиранд. ва чӣ хеле ки дар бораи барномаи дигараш гуфтем, ин барномаи шпионҳоанд, ки онҳо ҳар гуна мақсад доранд. бо ҳар роҳ ба телефони мо дохил мешаванд, баъзеашон баъзе данни моро удалит мекунанд, баъзеаш шояд яъне камераи телефони моро метавонанд ки гирон карда моро назорат кунанд ва инчунин метавонанд ки зангҳои моро гӯш кунанд. барои ҳамин мо бояд эҳтиёткор ва зирак бошем, чунки ин телефон 24 соат дар бари мо аст. ҳатто ба туалет мерем, телефон дар дастмон, шаб хоб мекунем, телефон дар барамон. хуб, биёед акнун дар бораи чӣ гуна гӯш карданаш якду маълумот дода мегузарам. таҷҳизотҳои махсусе ҳаст, ки дар як ҳудуди муайян метавонанд онҳоро гӯш кунанд, яъне ба мобилни сет пайваст шуда. чунин таҷҳизотро шумо шояд дар бисёр филмҳо мушоҳида карда бошед. ин таҷҳизотҳо махсус модификатсиони информатсия, яъне дар ҷой карданд, ки онҳо вақте ки шумо ба касе занг мезанед аз як ҳудуди муайян, яъне занги шуморо ба худ мегиранд, ҳам сабт мекунанд ва ҳам метавонанд ки яъне прямои транслятсия гӯш кунанд. боз роҳи дигараш ҳаст, ки метавонанд ки тариқи баъзе программаҳои хатарнок ва вирусҳо аниқтараш. ва шумо масалан дар телефонатон ягон силка меояд. шумо силкаро мекушед, ҳамон программа ё вирус ба телефони шумо дохил мешавад. инчунин боз шумо баъзан баъзе программаҳоро аз ҳар гуна сайтҳои ноозмуда скачат мекунед. тариқи ҳамин программаҳо мегузаранд. хулоса бо бисёр роҳҳо метавонанд ки ба телефони шумо дохил шаванд. ҳоло дар бораи бехатарӣ ва ҳимояи он ҳам якчанд сухан гуфта мегузарам. маслиҳати якум ҳамин, ки аз ҳар гуна сайтҳо ҳеҷ вақт барномаҳоро скачат накунед. беҳтараш ҳамон масалан Play Market ё ин ки App Store ягон сайтҳои озмуда бошад, барномаро скачат кунед, халос. баъд инчунин дар почта рӯзҳои охир бисёр ман мушоҳида кардам, махсусан дар электронии почтаи худам якчанд SMS омад, дар имои ман SMS омад, яъне ба ҳамин силка дароед чанқа пул бур кардед. ман ҳамаи онҳоро дохил наштам, лекин дар омада аз интернет маълумот гирифтам, ки дар ҳақиқат баъзеаш ҳамхи вируси прослушкаю, баъзеаш яъне аз телефон пул мегиранду, баъзе паролҳоро мегиранду. хулоса вақтҳои охир атакаҳои ҳамин хакерҳогем хело зиёд шудааст. акнун биёед дар бораи нишонаҳои прослушка якду сухан гуфта мегузарам. роҳи якум, ҳангоми суҳбат кардан баъзе садоҳо ё ин ки ягон шум пайдо мешавад, ягон овози нофорам, баъзан як гудоги каротки ҳамин тавр пайдо мешавад, нишонаи якуми прослушка. инчунин баъзе ҳолатҳо дар банд будани алоқа ҳам мешавад, лекин ин дар як вақти махсус, масалан ягон бегоҳ ва хусусан зиёдтар мешавад. агар шумо пай буред ки ҳамеша телефони шумо ҳамхелин ҳаргуна садоҳо аст ё ки ягон овоз дар байни ҳангоми суҳбат мебарад, бо эҳтиёт бошед. камтар пас ҳам дар бораи бехатариаш гуфта мегузарам. дуюм бошад, нишонаи дуюм, телефонатон якбора зарядаш тамом мешавад. телефон асосан аз ҳисоби кори зиёд ё ин ки ҳангоми заряд мондан гарм мешавад. баъзе телефонҳое ки бистри заряд поддержа мекунанд, хусусан смартфонҳои моделҳои охир ҳамаш бистри заряд ҳастанд, ҳангоми заряд мондан ҳам гарм мешаванд. агар пай бурдед ки телефонатон кор накарда, дар вақти заряд намондан худ аз худ гарм мешавад ё ин ки зарядаш якбора 10-20% тамом мешавад, ин ҳам яке аз нишонаҳои прослушка шуда метавонад. вале ба
کهنه یا نو بودن تلفن اهمیت دید. من نمیگم که تلفن شما 4 ساعت پیش گرفتید یکی ضررش تمام میشه در بین 3-4 ساعت با فکر نکنید که این پراسلوشکا است. البته که تلفنتون نو باشه شما میدونید که مثلا در یک روز 13-14 ساعت میبرد، یک بار تلفن شما مثلا 8-9 ساعت میبردگی میشود. در این حالت احتمال است که تلفن شما رو گوش کنند. راهی سوم باشد پیوستشوی تلفنتون بعضا سست میشد، یعنی با یگان کس زنگ میزنید долго ждать میکنید بعدا پیوست میشد. این کار رو شما بسیار مشاهده میکنید. مثلا پستین اگر بعضا در بیگاه باشد از بند بودن سویاسو شدنش ممکن، یکی پستینی که مشاهده کردید الکی این هم یکی از نشانه‌های پراسلوشکا شدن میتواند. خلاصه همین وقتی که تلفنتون نتو شد خودتون میفهمید که در تلفنتون بعضی پروگرامو میبرد یا بعضی پروگرامتون رو میکشید یا اینکه کشوده نمیشد، زبوی میتید، زکرید میبرد یا اینکه بعد مخصوصا نقص دقت دید که در همین حالت پروگرام رو اهمیت دهید که یگان پروگرامی که شما سکچت کردگی نه با شما پروگرام ناآشنا یعنی از کجای سکچت شدگی، این هم احتمال است که طریق همین هم بعضی دانیای شما رو گرفتن که در پراسلوشکا موندن تلفنشون تلفن رو ممکن است. خب خلاصه اکنون میگذاریم برادرو برای بی‌خطری یعنی حمایه کردن تلفن. یکم این پروگرام رو از پلی مارکت حتما در تلفن خود سکچت کرده گیرید. وقتی که این پروگرام رو سکچت میکنید یعنی تلفن رو سکنی رو میکنید. اگر رفت تو تلفن شما در پراسلوشکا باشد یگان ویروس باشد یا اینکه یگان پروگرامی که مخصوصا برای پراسلوشکا باشد زود این پیدا میکند و میبرد. باید شما این پروگرام رو حتما ادلیت کنید. خلاصه کدام فایلی که برآورد حتما ادلیت کنید. این پروگرام رو خودی من تفتیش کرده دیدم. اگر تلفنتون تازه باشد همین طور نوشته جات میبرد، یعنی تلفن شما تازه است هیچ چیز ندارد. باز یک دو سه کد هم میگویم که خیلی من در بعضی ویدیوها گفته بودم شاید که بعضی ها ندونند. برای معاین کردن پراسلوشکا звездочка решетка 21 решетка یا اینکه از звездочка решетка 62 решетка میزنید یعنی زنگ‌های شما با کجا переадресация است اگر رفت در اونجا گوش میکنند مخصوصا شپیون ها همین ها رو میبرورد. برای خاموش کردن اینها همین دو کد رو توصیه میتیم. решетка 002 решетка یا اینکه решетка 004 решетка. خلاصه اگر بسیار دیدید که تلفنتون تماما نتو یعنی هر گونه صداها دارد یا اینکه پروگرام روشن میشد، برای بی‌خطری میتوانید که تلفنتون رو زبر زنید. در این حالت هم تازه شدنش ممکن است، لیکن فراموش نکنید که همه فایل هایتون ادلیت میشد. اول در یگان کامپیوتر یگان کارت پامیت همین همه معلومات خود رو گیرید، بعدا میتونید زبر زنید و از نو پرتوید که این بی‌خطر است. از همه راهی بی‌خطرتری خوبش اگر یگان ویروس یگان پروگرام باشد همش ادلیت میشد. خوب دوستان عزیز، این بود یک چند معلوماتی که درباره پراسلوشکا یعنی حمایه کردن تلفن با شما توصیه میدم که همیشه با تلفن های خود دقت مخصوص دید، چون که ما 24 ساعت در دستمون هست استفاده میکنیم، رسم های اولوی داریم. بعضی هم میگن که با ما لازم نیست، ما رو کی گوش میکند؟ شما رو گوش نمیکند ولی معلومات شما رو ادلیت میکند، رسم های درکاری شما ادلیت میشد. از همین صبح با شما توصیه میدم که همیشه با احتیاط باشید. خداوند همه شما را نگهبان باشد. تا ویدیوهای آینده خیر.